салом мухлисони беҳтарини дунё. шумо қарор доред дар канали Барса тиҷи ва чизе ки матбуотҳо менависанд мо дар ин ҷо гап мезанем. Агар мухлиси Барселона бошед то ҳатман дар канал обуна шав, зеро дар ин ҷо шумо аз охирон хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон бохабар хоҳед шуд. Лайк кун агар хоҳӣ ки видеои нав тез барояд. Ҳамода тамошои хуб, рафтем. ҳамлагари Барселона Усман Дембеле метавонад дастаашро иваз намояд. Тибқи маълумоти марка, дастаи каталонӣ тайёр аст бозингари фаронсавиро бо нархи 60 миллион евро фурӯшад. Ин масъаларо роҳбарият бо агенти футболбоз пеш аз травма гирифтанаш ба муддати 6 моҳ муҳокима карда буданд, лекин барои ӯ харидор нест, махсусан баъди пандемияи коронавирус. Барои ҳамин эҳтимоли зиёд аст ки ӯ дар Барселона ҳадди ақал 1 соли дигар мемонад. Хотиррасон мекунем ки Барселона Дембелеро соли 2017 аз Боруссия Дортмунд бо нархи 124 миллион евро харидорӣ карда буд ва мехоҳад ақаллан ними маблағашро баргардонад. Дар вақти коронавирус бояд чӣ кор кунем? Дар хона нишинем, ба гигиенаи шахсӣ риоя кунем ва ҳамроҳ бо 1xbet ғолиб шавем. Футболҳо ба вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад ва бораи ғолиб задар он шумо бо промокоди Барса тиҷи барои аввалин пардохтатон метавонед соҳиби $100 шавед. Ба ссилкаи коментария буда даромада бо варзиши виртуалӣ ғолиб гардед. Барселона ба ползашини ки Бавария Кингсли Коман ҳавасманд аст. Чӣ хеле ки Диарио Спорт хабар медиҳад, Коман яке аз вариантҳои боқимондаи Барса мебошад агар дар он ҳолате ки трансфери форварди Интер Лаутаро Мартинес ё ин ки ҳамлагари ПСЖ Неймар рух надиҳад. Нархи трансфери Коман 60 миллион евроро ташкил медиҳад. Дар ин сезон Коман дар дастаи Бавария 15 бозӣ гузаронида дар Бундеслига 2 голу 2 паси головар додааст. Акнун дар ин ҷо савол ба миён меояд бародарон, роҳбарияти Барса ба куҷояшон фикр мекунад? Чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, онҳо тайёранд Дембелеро фурӯшанд. Сабаби асосияш ин тез гирифтани травмаи ӯ мебошад. Лекин агар донед, Коман аз Дембеле бадтар аст ва ӯ қариб буд ки аз пушти ҷароҳатҳои бардоштааш карьераашро ба анҷом расонад. Агар хоҳӣ вингери тездав харидан, то хубтараш Санчо ё ин ки Гнабриро хар ки онҳо кам ҷароҳат мебардоранд. Чӣ хеле аламовар аст дидан ки роҳбарият Барселонаро дар зери чашмони ту хорузор мекунанд. Бартомео. ползашини ки Барселона Артуро Мело дастаро дар охири сезон тарк намекунад. Ба дастаи каталонӣ якчанд пешниҳоди трансферӣ омад барои хафбеки 23 сола, аммо роҳбарият хоҳиши фурӯхтани ӯро надоранд. Хайрат роҳбарият як фикри солим кард. Дар моҳи март хабар баромад ки Интер метавонад бар ивази Лаутаро Мартинес дар шартнома бозингари бразилиро ҷамъ созад ки ба ӯ Барселона ҳавасманд аст. Лекин ин танҳо овоза буд ва тренери дастаи каталонӣ Кике Сетьен мехоҳад бозиро дар гидро атофи ӯ созад ва бисёриҳо ӯро вориси Хави мешуморанд. ҳимоятгари Бетис Эмерсон Апаресидо ки ҳуқуқи шартномааш ба Барселона тааллуқ дорад, эълон кард ки метавонад дар состави асосии дастаи каталонӣ ҷой ёбад. Ман аллакай тайёрам дар ҳайати Барселона бозӣ кунам ва тамоман ҳарос надорам. Асуда ки хоҳиши бозӣ кардан дар ин дастаро доштам. Ман ҳамвақт Барсаро дастгирӣ мекардам барои он ки дар он ҷо иштирокгони Бразилию нарнамоӣ мекардам ба монанди Роналдино ва Дани Алвес ва ҳамчунин боз барои Месси ва Абидал. Бисёриҳо ҳолати маро бо Алвес баробар мекунанд. ӯ барои ман намунаи ибрат аст. Мехоҳам дар ҳайати Барселона дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунам ва ғолиби якчанд трофеҳо шавем, гуфт бозингари 21-солаи бразилӣ. роҳбарияти Барселона нақшаи трансферии тобистонаи худро аллакай кашидааст, хабар медиҳад ESPN. Тибқи бино дастаи каталонӣ хоҳиши харидани форвард, ҳимоятгари рост, ҳимоятгари миёна ва нимҳимоятгарро дорад. Ба ғайр аз ин роҳбарияти Барса мефаҳмад ки аз сабаби кризи пандемияи коронавирус мушкил аст ин корро кардан ва даста тайёр аст барои нақшро иҷро намудан бозингарони худро фурӯшад ё ин ки иваз намояд. Ҳамин тавр дастаи каталонӣ қарор баровард ки ҳамаи пешниҳоди трансфериро барои бозингарони худ нигоҳ мекунад. Ба ғайр аз 3 бозингар дастоназ дар Барселона форвард Лионел Месси, дарвозабон Марк Андре Тер Штеген ва хафбек Френки де Йонг мебошад. дӯстон, шумо боз киро дар даста нигоҳ медоштед? Вариантҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Дар хонаҳои худ бимонед ва саломатии худ ва наздиконатонро нигоҳ кунед. Саломатӣ бошад, ҳамаи чиз мешавад. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.